яке аз хусусиятҳои пайкара ҷовидон нигоҳ доштани хотироти ибратбахши қаҳрамонони ҷанг мебошад. маҳз бо чунин далел пайкараи Александр Мироненко гузошта шудааст. Александр Григорьевич Мироненко, иштирокчии ҷанги Афғонистон, 20 октябри соли 1959 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба дунё омадааст. ӯ дар мактаби рақами 37 шаҳри Душанбе таҳсилоти ибтидоӣ гирифта, баъдан ба коллеҷи техникии шаҳри Душанбе дохил мешавад. пас аз хатми коллеҷ бошад соли 1978 дар синни 19-солагӣ ба сафи артиши советӣ даъват шуд. айни ҳол мактаби дар боло зикршуда бо номи Александр Григорьевич Мироненко ба ҳамагон маълум аст. Александр Мироненко агар ҳарчанде ки рӯздабонам бошад вай ҳамчун як шахсияте ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба камол расидааст ва хонандаи муассисаи мо мебошад, дар хоки Афғонистон ба муқобили душманон ҷангидааст ва дар он ҷа ҳалок гардидааст. ин як шарафу як қаҳрамонии ҳамин халқи тоҷик ва халқи русро нишон медиҳад. дар муассисаи номбурда хонамузее барои нигоҳ доштани ёдгориҳои Мироненко ташкил карда шудааст. ин барои боз ҳам баланд барdoштани ҳисси ватандӯстии хонандагон мусоидат мекунад. дар ташкил кардани ин хонамузеи таърихӣ саҳми ташкилоти ҷанговарони башардӯст ҳам хеле назаррас аст. чиқар ки шумо медонед, соли 1979 25-27 декабр бо даъвати халқи Афғонистон қӯшунои маҳдуди Иттиҳоди Шӯравӣ ба он давлат ба хоки Афғонистон дароварда шуд ва аз аввали соли 1980 Александр Мироненко бо даъвати хизмат ба даъвати комиссияти ҳарбии Нови Фрунзе ба сафи армияи Шӯравӣ шомил гардид ва даъват карда шуд ва ба хоки Афғонистон фиристода шуд ва дар хоки Афғонистон ӯ дар ротаи десантӣ хизмат мекард ва дар яке аз муҳорибаҳо соли 1980 дар музофоти кунари ҷумҳурии Афғонистон дар як аз муҳорибаҳои шадид сержанти калон Александр Мироненко дар мубориза бо душманони халқи Афғонистон қаҳрамонона ҳалок шуд ва худро бо норинҷак граната кафонд. Александр Мироненко совершил большой подвиг в феврале месяце 80-го года и для нас являлся как бы флагманом борьбы против того, что происходило на территории Афганистана. Для нынешнего поколения этот подвиг является примером мужества, патриотизма, и он, в общем-то, показал, как нужно защищать нашу родину, в принципе. масъала санаи 15 феврал бо ёдоварӣ аз қаҳрамониҳои ҷанговарони башардӯст чорабиниҳо ва ҷамъомадҳои тантанавӣ баргузор мегарданд. дар ин чорабиниҳо хонандагони муассисаҳои таълимӣ низ фаъолона иштирок намуда аз қаҳрамониҳои Александр Григорьевич Мироненко ва дигар иштирокчиёни ҷанги башардӯстона шеърҳо қироат мекунанд. Горит звезда над городом Кабулом, горит звезда прощальная моя. Как я хотел, чтобы Родина вздохнула, когда на снег упал в атаке я, и я лежу, смотрю, как остывает. Над минаретом синяя звезда. Кого-то помнят или забывают, а нас и знать не будут никогда. Горит звезда декабрьская чужая, а под звездой дымится кровью снег, а я со слезой последней провожая все, с чем впервые расстаюсь навек. День вывода войск Афганистана, день памяти, скорби, день пролитых слез. О тех, кто же не вернется из боя, о тех, кто же не вспомнит жуткий берез. Им вечная память за подвиг и храбрость. А тем, кто не вернулся в родную страну, вам наша признательность и благодарность. Стереть без памяти эту войну